Салом алейкум ҳама каса. оли ягон кас ҷамъ шава ба қачақчақ мекунем. Фима официал ва алейкум салом, ва алейкум салом. Ҳама каса ва алейкум салом. Чӣ хелен созен, саломатон, хубай, подписчикои муҳтарам. Хеле шид қайтон чахчах накарда будем. ёдтон кардем гуфтем аки қачақчақ кунем бародаро, хоҳаро, апо, ако, ҳама каса. чӣ ҳол доред, дар куҷоен, наметовен дига ин на просмотрай, на комментарияй, на лайкай, нафасгир шидем бача гармида. Озон пастай, дод бизана. UFC ҳеҷ чизи хиштем кунем қиқаттан салом алейкунем, Шавқат ва алейкум салом, Давлат Мурод мешава гаштем. Зиқштем кунем я салом алейкунем, камера ида иснай бо нагоен каҷила, иснай бояд нигоҳ кунам, леки да угливае. Неудобно ам комментариятон нахонам. бошен да ваҳдат сити ҳичи брат бекор шидем, дар хона видео пидро бровардем, гуфтем қачақчақ кунем қайтон. шумо соз меша озодтон паст. Дозадестам ко озон чӣ хеле дигаро? видеоҳои тумо метарсем. Ман хеле шид бенямин видеоҳои тарсончакӣ накардастам. Ҳама видеоҳои факт мактам хеле чизо интересне. шумака видеоҳои дигарро мепартоем ютуб кор мекунам. ҳаво мекунам. авторски мешава, ман мепартам, авторски мешава, видео ама мешава. изменение надорӣ, айхта мешава. Просто тагири партой мумкин нест. беҳрӯз ва алейкум салом. Фаншер Раҳмонов меша раҳмат. ай шумо пурсем, шумо чӣ ҳол доред? Салом Зафар ва алейкум салом. Бенёмин мешава хай созай. я подписчик гира кардесет инҷи боша, непростро ма худат медонӣ. ма чира медонам? Созен дига охир ма каса. чӣ беқакам 11 касак ҳар рӯз эфир кардан дар кораи. Ягон та мухлисам намондай. Ҳама ёр рафиқо шиносо ҷурӯҳо апо акоа мондай дар ягон бегона нестед. куҷо гуми? Хона даём ви тоба кадам худо. куҷо да бошум бо? Зафар. Сози тинҷа ка меша раҳмат хил чӣ тенш хуб. Акай Муҳаммад чӣ ба видеоҳош деред бумадеста? Акай Муҳаммад дар Москов. Оли вай истироҳат дай. оли истироҳат карда шавад, баъд видеоша бировардан мегира ба ҳазор. Дамгирӣ рафтаги. алҳамдулиллоҳ. Гуландомов. хай соз бошен ҳама каса. Шавкат эне. Чӣ эне нафаҳмидам. қагира кардесте. Тинҷа ягон касай хонатон ягон шидай чӣ вай қагира дорӣ? ман гуфтам бекор мондум, я будромам хиқатина салом алейкум ба бизанам хова. вақти хов шуда. так соат 21:33 мода. шумо нав ба фикрум 19:30 Москва будаг ёда. Гуландомов чаро ва смс шав далит кард. хай набоша ҳама каса дар паноҳи худо бошен. дар ҳамин комментарий навистан гирем бо мисол чӣ хали темода видео кунем, чанд қадar як бор эфир кунем, чӣ кор кунем, баъд ман мехонам бо айри ҳавои видео кардан мегирам. боқӣ ҳама каса дар амони худо бошен. Салом.